ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор аст мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон. Дар студия бо шумо Самандар Искандарзода ва Уйшаи Сатор. шоми имрӯз сарвазири ҷумҳурии Корея Ли Накён бо сафари расмӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф овард. меҳмони олиқадрро дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Азим Иброҳим ва дигар шахсони расмӣ истиқбол гирифтанд. дар назар аст ки дар ҷараёни сафари расмӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сарвазири ҷумҳурии Корея Ли Накён мулоқот намоянд. инчунин музокироти ҳайатҳои ҳукуматӣ бо роҳбарии сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ва сарвазири ҷумҳурии Корея Ли Накён пешбинӣ шудааст. идомаи ахбор. имрӯз дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе таҳти раёсати раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ иҷлосияи 19-уми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе даъвати панҷум доир гардид. дар иҷлосия натиҷаҳои рушди иқтисодию иҷтимоии шаҳри Душанбе дар нимсолаи аввали соли 2019 ҷамъбаст ва вазифаҳо барои нимсолаи дуюм муайян карда шуданд. гузориши хабарнигорони мо. имрӯз дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе иҷлосияи 19-уми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе даъвати панҷум доир гардид. дар кори иҷлосия раиси шаҳри Душанбе, муовини якум, муовинони раиси шаҳр, раисони ноҳияҳои шаҳр, роҳбар ва муовини роҳбари дастгоҳи раиси шаҳр, роҳбарони сохторҳои дастгоҳи раиси шаҳр, муассисаву корхонаҳои назди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, инчунин намояндагони васоити ахбори омма иштирок доштанд. иҷлосия мутобиқи қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе даъват карда шуда таҳти роҳбарии раиси маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ сурат гирифт. пас аз интихоби котибот, ҳайати таҳририя ва регламенти кори иҷлосия, вакилон рӯзномаи кори онро тасдиқ намуданд ки ба он 5 масъала аз ҷумла вазъи иҷрои барномаҳои давлатӣ ва нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар соҳаи сиёсати давлатии ҷавонон, ҷараёни иҷрои нақшаи чорабиниҳои амалӣ намудани корҳои ободонию бунёдкорӣ бахшида ба таҷлили ҷашни 28-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе, рушди соҳаи саноат, бахусус бунёди коргоҳу корхонаҳои нави истеҳсолӣ, ба кор андохтани корхонаҳои аз фаъолият бозмонда ва дар ин замина баланд бардоштани иқтидори содиротии шаҳр ва ташкили ҷойҳои нави корӣ, инчунин ҷанбаси натиҷаҳои рушди иқтисодию иҷтимоии шаҳри Душанбе дар нимсолаи аввали соли 2019 ва вазифаҳо барои нимсолаи дуюм ва тасдиқи қарорҳои раиси шаҳри Душанбе ворид гардид. зимни таҳлилу баррасии масъалаи татбиқи барномаҳои давлатӣ ва нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар соҳаи сиёсати давлатии ҷавонон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ таваҷҷӯҳи масъулин, вакилони халқ ва сохторҳои марбутаро ба иҷрои босифати барномаҳо ва нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар самти сиёсати давлатии ҷавонон, пешгирии омилҳои номатлуб байни ноболиғону ҷавонон, дар ҳамкорӣ бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ пешгирии омилҳои номатлуби иҷтимоӣ ҷалб намуда таъкид карданд ки дар робита ба пешгирии ҷудошавии оилаҳои ҷавон, тарғиби фарҳанги миллӣ ва баланд бардоштани сатҳи маърифати ҳуқуқии ҷавонон фаъолиятро пурзур намуда бо мақсади тақвияти ҳисси ватандӯстии ҷавонон ва ихтиёран ҷалби онҳо ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин оид ба пешгирии бемориҳои сироятӣ, дуруст ба роҳ мондани фаъолияти беморхонаҳо ва назорати истифодабарии дурусти майдончаҳои варзишии тозабунёд тадбирҳои заруриро амалӣ намоянд. дар робита ба ҷараёни иҷрои нақшаи чорабиниҳои амалисозии корҳои ободонию бунёдкорӣ бахшида ба таҷлили ҷашни 28-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе аз масъулини тамоми сохторҳои пойтахт талаб карда шуд ки ҷиҳати татбиқи дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва қарорҳои раиси шаҳри Душанбе дар самти рушду пешрафти тамоми соҳаҳои шаҳрдорӣ, тақвияти ҳуввияти миллӣ ва ободонии шаҳр, фароҳам овардани шароити мусоиди зисту зиндагӣ барои тамоми қишрҳои ҷомеа чораҷӯӣ карда, доир ба ҳамеша тозаву озода нигоҳ доштани шаҳр ва вусъати корҳои партовбарорӣ, тақвияти корҳои рангуборкунӣ ва ороиши намои биноҳои ба нақша гирифташуда, тавсеяи парвариши гулҳои ороишӣ ва дар ин робита мутобиқсозии парвариши гулҳои бисёрсола
ва мавсимӣ ба иқлими кишвар ва боз ҳам беҳтару хубтар ба роҳ мондани сатҳу сифати хизматрасонӣ дар пойтахт вобаста ба талаботи муосири шаҳрдорӣ тадбирҳои мушаххасро роҳандозӣ намоянд. Иҷлосия ҳисоботи муовини раиси шаҳри Душанберо вобаста ба рушди соҳаи саноат бахусус бунёди коргоҳу корхонаҳои нави истеҳсолӣ ба кор андохтани корхонаҳои аз фаъолият бозмонда ва дар ин замина баланд бардоштани иқтидори содиротии шаҳр ва ташкили ҷойҳои нави корӣ шунида қарори дахлдор ба тасвиб расонд. дар ҷараёни баррасии масъалаи мазкур раиси шаҳр таваҷҷӯҳи масъулин ва ниҳодҳои дахлдорро ба масъалаи ба кор андохтани корхонаҳои хусусигардонидашуда ва аз фаъолият бозмонда инчунин пешгирии ҳолатҳои барҳамхӯрии корхонаҳои истеҳсолӣ зиёд намудани номгӯй ва ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти баландсифат ва рақобатпазир борои таъсиси хатҳои нави истеҳсолӣ ҷалб намуда таъкид карданд ки барои ҳавасмандгардонии истеҳсолкунандагони маҳсулоти ватанӣ таҳия ва амалисозии лоиҳаҳои сармоягузорӣ ва ҳарчиз зудтар оғоз намудани корҳои сохтмонии корхонаҳои истеҳсолӣ ба нақша гирифташуда тадбирҳои заруриро ба роҳ монанд. ҳамзамон таъкид шуд ки бобати вусъати корҳои сохтмонӣ дар бунёди корхонаҳои нави истеҳсолии саноатӣ пайваст намудани бинову иншоот ба хатҳои гармидиҳӣ беҳтар намудани сифати таъмини биноҳои бисёрошона бо об чораҳои бетаъхир андешида шавад. иҷлосия натиҷаҳои рушди иқтисодию иҷтимоии шаҳри Душанберо дар нимсолаи аввали соли 2019 ҷамъбаст ва вазифаҳоро барои нимсолаи дуюм муайян кард. тавре зикр гардид бо назардошти роҳандозии тадбирҳои зарурӣ дар ин давра тамоюли мусбии аксари соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ ва устувории нишондиҳандаҳои асосии иқтисодии шаҳр таъмин карда шуд. мувофиқи маълумоти пешакии омории маҷмӯи маҳсулоти минтақавӣ дар нимсолаи аввали соли 2019 ба 6 миллиарду 662,3 миллион сомонӣ баробар гардида суръати афзоиши воқеии он нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 6.7% ва саҳми он дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ 21.2%-ро ташкил дод. дар ин робита ба муовини якум ва муовинони раиси шаҳри Душанбе, раисони ноҳияҳои пойтахт, роҳбарони дастгоҳ ва воҳидҳои сохтории дахлдори раиси шаҳр ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дастур дода шуд ки бо дар назардошти сазовор таҷлил намудани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, иҷрои саривақтии нақшачорабиниҳои амалисозии корҳои ободониву бунёдкориро дар муҳлатҳои муқаррар гардида ва бо сифати баланд таъмин намуда, рушди соҳаи саноат бахусус бунёди коргоҳу корхонаҳои нави истеҳсолӣ дар ҳамкорӣ бо соҳибмулкон ба кор андохтани корхонаҳои аз фаъолият бозмонда ва дар ин замина дарёфти сарчашмаҳои нав ба буҷет ва иҷрои саривақтии нақшаи он, ташкили ҷойҳои нави корӣ, ҷалби сармояи дохиливу хориҷӣ дар раванди истеҳсолот, беҳтар намудани таъминоти аҳолӣ бо барқу гармӣ, ҷамъоварии маблағи истифода аз хизматрасониҳои коммуналӣ, пешгирии ҳолатҳои ғасби замин, сохтмони худсаронаи ошёнаҳои иловагӣ ва манзилҳои истиқоматӣ дар шаҳр, беҳтар намудани сифати бунёди роҳҳо, назорати нарху навои маҳсулот дар бозорҳо, тоза ва озода нигоҳ доштани гирду атрофи корхонаву муассиса ва тарабхонаҳо дастуру супоришҳои мушаххас дода, масъулин ва намояндагони ҳифзи ҳуқуқу тартиботро вазифадор намуданд ки дар ин самт пеширои ҳама гуна қонуншиканӣ ва вайронкориҳоро гирифта миёни сокинон корҳои тарғиботӣ ҷонок намоянд. раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо иновати таъмини рушди устувори пойтахт вазифаҳоро барои давраи минбаъда муайян карданд. иҷлосияи 19-уми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе як қатор қарорҳои қабулнамудаи раиси шаҳри Душанберо дар робита ба масъалаҳои кадрӣ ва дигар соҳаҳои муҳими шаҳрдорӣ баррасӣ ва тасдиқ кард. аз рӯи ҳамаи масъалаҳои муҳокимашаванда қарорҳои дахлдор қабул гардид. идомаи ахбор. соли равон тибқи нақшаи пешбинишуда бояд дар ҷумҳурӣ 2 миллион тонна ангишт истихроҷ карда шавад. бинобар афзудани таносуби корҳои қабаткушоӣ ва маҳдуд гардидани захираҳои самараноки тарзи кушод аз тарафи ширкатҳои истихроҷкунандаи ангишт барои коркарди зеризаминии конҳо замина гузошта мешавад. гузориши ҳамкорони мо. طبق معلومات رسمی در 6 ماه اول سال روان از طرف کارخانه‌های عملکننده ساحه 716,000 تن انگشت استخراج گردیده است که نسبت به همین دوره سال گذشته 111,000 تن زیاد میباشد. مسئولان کارخانه واحد دولتی انگشت تاجیک وزارت صنعت و تکنولوژی‌های نو میگویند تا آخر سال روان استخراج انگشت به زیاده از 2 میلیون تن رسانیده می شود. با اقرار متخصصان تا این زمان زیاده از 60% ذخیره‌های انگشت که شرایط از خودکنی را با طرز کشاد داشتند استخراج گردیده است. در حالی که ذخیره انگشت برای کارکرد طرز کشاد کاهش یافته است، با تلاش متخصصان کارخانه واحد دولتی انگشت تاجیک استخراج با طرز کارکرد زیرزمینی افزایش داده می شود. این تجربه نو نیست، اما طلبات به خود خاص را دارد. برای رسیدن به دستاوردهای از این هم بیشتر، به راه ماندن استخراج انگشت با طرز زیرزمینی به منفعت کار دانسته می شود. با این مقصد عین زمان در چند کارخانه استخراج انگشت برای به استفاده دادن کانهای زیرزمینی کارها ادامه دارند.
намуданд. ҳоло бинобар афзудани таносуби корҳои қабаткушоӣ ва маҳдуд гардидани захираи самараноки тарзи кушод аз тарафи ширкатҳои истихроҷкунандаи ангишт барои коркарди зирзаминии конҳо замина гузошта истоданд. соли равон корхонае ки истихроҷи ангиштро бо тарзи зеризаминӣ бароҳ мондаанд ба миқдори 5039 метри тӯлони корҳои напканӣ омодасозӣ ва ба миқдори 2071 метри тӯлони корҳои таъмирӣ барқароркуниро ба иҷро расонданд. имрӯзҳо корхонаҳои истихроҷи ангишт ба монанди шахтаи фон яғноб, комбинати металлургии тоҷик, талко ресурс, дион ангишти тоҷикистон ва сиёвуш сохтмони шахтаҳоро вусъат бахшида барои истихроҷи ангишт техника ва таҷҳизоти замонавӣ низ харидорӣ намудаанд. дар нимсолаи аввали соли равон ворид гардидани бозду комбайни нахбкании пуриқтидор дар пешрафти соҳа хусусан вусъат ёфтани корҳои марбут ба истихроҷи ангишт замина мегузорад. шумории техника ва таҷҳизотҳои шахтавӣ 377 ададро дар бар мегирад ва соли равон барои коркарди зеризаминии конҳо 25 адад техника ва таҷҳизотҳои шахтавӣ ворид шуданд ки аз онҳо 2 адад комбайнҳои ҳозирзамони нахбкании тамғаи UBS 90 ва 135 мебошад. ёдовар мешавем ки имрӯзҳо фаъолияти беш аз 250 корхонаи саноатию энергетикии ҷумҳурӣ ва марказҳои барқу гармидиҳии пойтахт тариқи ангишт ба роҳ монда шудааст. айни замон дар 3 корхонаи азими истихроҷкунандаи ангишт, корхонаи фаръии шахтаи фон яғноб, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди комбинати металлургии тоҷик ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди талко ресурс барои таъмини маркази барқу гармидиҳии Душанбе-2 бо ин навъи сӯзишворӣ корҳо вусъат меёбанд. ҳамарӯза аз ин 3 корхона ба маркази мазкур ҳудуди 6000 тонна ангишт интиқол дода мешавад. тибқи маълумот дар соли равон нақшаи таъмини марказ бо ангишт 1 миллиону 100 ҳазор тоннаро ташкил медиҳад. таъкид кардан ба маврид аст ки барои босифати баланд ва дар сатҳи зарурӣ иҷро намудани нақшаи чорабиниҳои дахтдор, фаъолияти мунтазам ва самарабахш ва омодагӣ ба давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2019-2020 кормандони соҳа тамоюли афзун намудани истеҳсолро идома бахшида мақсад доранд талаботи тамоми соҳаҳои иҷтимоию иқтисодии кишварро дар ин давра бо ангишт сари вақт таъмин намоянд. сокинон дар ҳамон минтақаҳои мамлакат корҳои созандагиро вусъат бахшида барои бо дастовардҳои баланд истиқбол намудани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон талош менамоянд. дар ноҳияи шаҳри Туз бо саҳмгузории соҳибкорону сокинони ноҳия баробари дигар корҳои ободонӣ ҳамзамон роҳҳои сатҳи маҳаллие ки ба таъмиру навсозӣ ниёз доранд ба талабот ҷавобгӯ гардонида мешаванд. гузориш аз ноҳияи шаҳри Туз. طبق نقشه چاره‌بینی‌های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه شهر توز اوید به کارهای سازندگی بنیادکاری به خاطر استقبال سزاوار جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در حدود ناحیه تدبیرهای آبادانی ادامه دارد که در این سمت سهم صاحبکاران و ساکنان نظررس ارزیابی می‌گردد. در همین دایره ساکنان کوچه نعمت بخاری و جماعت شهرک شهر توز در همکاری با بخش دین تنظیم عنعنه و جشن و مراسم‌های ناحیه مقصد کردند که توسط سهمگذاری دست جمعانه راه ماشینگرد دهه خود را که سالیان زیاد تعمیر نگردیده بود منفرش نموده برای رفت و آی واسطه‌های نقلیات در همه فصل‌های سال مطابق گردانند. برای با صفت و جوابگو به طلبات راهسازی انجام دادن کارهای نوسازی راه متخصصان و تکنیک‌های مؤسسه دولتی نگهداری راه‌های اتومبیلگرد ناحیه سفربر کرده شدند. زیاده از 300 متر راه را تعمیر یک لخت با اقدام گرفتیم به انجام رسانیم. این اقدام پیش گرفته از طرف نمازگزاران مسجد جمعی و مبلغ ذخیره نموده حج با اقدام گرفته شده است. قابل ذکر است که عملی‌گردی نقشه و برنامه‌های گوناگون دولتی در سمت رشد محل با منفعت بوده. در این زمینه اینفراستراکچور ضروری و شرایط ارزنده کار و روزگار برای ساکنان در دوردست‌ترین ده و روستاهای مملکت مهیا کرده می‌شود. طبق اطلاع بخش دین تنظیم عنعنه و جشن و مراسم‌ها و مؤسسه دولتی نگهداری راه‌های ماشینگرد ناحیه شهر توز به همین مانند عمل بنیادکارانه در که جماعت شهرک شهر توز نیز از جانب صاحبکار و ساکن همین محل دولتیار کوکانیف بیش از 3 کیلومتر راه منفرج کرده می شود. شهروندان نیت خانه کعبه داشتند بسیار کارهای آبادانی راهسازی و دیگر ساختمان‌های بنگاه طبی پول و دیگر کارهای آبادانی اقدام گرفتند. از طرف صاحبکار
Куканиев Давладиёр 3 километр пурраги асфалтпӯш намудан иқдом гирифтааст. баробари вусъат ёфтани корҳои сохтмониву бунёдкорӣ дар дигар иншооти ҷашнӣ, роҳсозони ноҳия нақша доранд ки то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии кишвар беш аз 30 километр чунин роҳҳои таъмирталаби сатҳи маҳалро бо дастгирии соҳибкорону сокинон таъмир намоянд. Таварали Соҳибназаров, Парвиз Сафаров, Искандари Давлат аз ноҳияи шаҳри Туз барои барномаи ахбор. нақшаи таъмиру навсозии роҳҳои деҳаи сомони ҷамоати деҳоти Чимтепаи ноҳияи Рудакӣ ки аз ҷониби соҳибкорони ватанӣ тарҳрезӣ гардида буд, инак қисмати охирини ин ҷодаҳо дар масофаи зиёда аз 250 метр аз сӯи соҳибкор Тоҳирҷон Ҳукуматзода асфалтпӯш карда шуд. гузориш аз ноҳияи Рудакӣ. ин охирин қисмати роҳҳои деҳаи сомони деҳоти Чимтепаи ноҳияи Рудакӣ аст ки соҳибкорони ватанӣ таъмиру навсозии онҳоро ба зиммаи хеш гирифта буданд. ин иқдоми созанда дар доираи омодагиҳо ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ амалӣ карда мешавад. соҳибкорони маҳаллаи мо бо дастгирии соҳибкорон зиёда аз 1700 метр роҳҳои маҳалла асфалтпӯш карда шуд. ман ҳамин охирон роҳе ки зиёда аз 240 метр мондагӣ аст аз тарафи соҳибкори худи ҳамин ноҳия Тоҳирҷон Ҳукуматзода ман ҳамин роҳҳоро ба ӯҳда гирифтам охирон ваешона ба анҷом расониданд. таъмиру навсозии роҳҳои деҳаи сомони деҳоти Чимтепа барои сокинон дар дораи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ хушҳолкунанда аст. зеро таври худи сокинон таъкид медоранд, ҳолати баъди ин ҷодаҳо қаблан онҳоро дар ҳама фаслҳои сол ба душворӣ дучор мекард. дар ин деҳа ҳамчунин дар доираи дастуру ҳидоятҳои бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, бунгоҳи тиббӣ, кошонаи ҳусн ва якчанд иншооти дигари хизматрасонӣ низ бунёд карда шудааст. ҳамчунин нақшаҳои дигар имрӯзҳо дар ҳоли татбиқ аст. иқдомҳои созандаву бунёдкорона дар ҳама деҳаҳои деҳоти Чимтепаи ноҳияи Рудакӣ идома дорад. бино ба таъкиди масъулин ба истиқболи ин ҷашн бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби соҳибкорони ватандӯст дар маҷмӯъ дар ин деҳот бунёди зиёда аз 30 иншоот ба нақша гирифта шудааст ки бештар аз 10 тои он аллакай мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтааст. аз 31 иншоотҳои ҷашнӣ то имрӯза 14 иншоотҳои ҷашнӣ супорида шуд. шумо худтон шоҳид ҳастед, имрӯз дар деҳаи Сомон бо дастгирии соҳибкорон бо раиси маҳалла зиёда аз 300 метри дигар асфалтпӯш карда мешавад. амалҳои созандаву бунёдкорона дар деҳаи сомони деҳоти Чимтепаи ноҳияи Рудакӣ аз дастгирии бевоситаи сокинону соҳибкорони ватанӣ дар самти рушди деҳоти мамлакат ва фароҳам овардани шароити арзанда барои шаҳрвандон шаҳодат медиҳад. бунёд ва мавриди истифода қарор гирифтани иншооти дорои таъиноти гуногун дар ин деҳа баробари фароҳам сохтани шароити арзандаи кору фаъолият барои сокинон дар дигаргунии симои деҳа ва таъмини инфрасохтори он мусоидати фаъол хоҳад кард. дар шаҳри Ҳисор ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди иншооти гуногун бо маблағгузории мақомот, ҷалби сармоя ва ҳашарҳои дастаҷамъона идома дорад. дар ҳамин доира навсозии системаи обу корези беморхонаи марказии шаҳр оғоз гардид. гузориш аз шаҳри Ҳисор. қубурҳои оби хунук ва қубурҳои партовпартоии беморхонаи марказии шаҳри Ҳисор навсозӣ карда мешавад. ин тадбири муҳим дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сурат мегирад. айни замон корҳо бо ҷалби коргарону мутахассисони маҳаллӣ аз тарафи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди бунёдкор идома дорад. дар маҷмӯъ тақрибан бо дарозии 460 метр қубури партовпарто ва зиёда аз 360 метр оби хунук иваз карда мешавад. навсозии қубурҳои об ва қубурҳои партовпартоии беморхонаи марказии шаҳри Ҳисор бояд давоми 3 моҳ ба анҷом расонида шавад. дар доираи омодагиҳои ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон қубурҳои обу ташноби беморхонаи марказии шаҳри Ҳисор иваз карда мешавад. корҳо бо ҷалби сармояи хориҷӣ ба анҷом расонида мешавад. дар доираи нақшачорабиниҳо ба муносибати ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба роҳ мондани корҳо имкон фароҳам овард ки бунёдкориҳо дар шаҳри Ҳисор вусъат ёбанд. навсозии сохтори обу ташноби беморхонаи марказии шаҳри Ҳисор бо ҷалби сармояи хориҷӣ ба анҷом расонида мешавад ки зиёда аз 420 000 сомониро ташкил медиҳад. ҳамзамон дар ин баробар ҳайати кормандони беморхонаи марказии шаҳри Ҳисор дар корҳои ободонӣ ба таври дастҷамъона саҳм мегузоранд. дар солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардуми мо созандагиҳоро идома дода талош мекунем ки
беморонро аз хизматрасонии сатҳи баланд баҳравар созем. марҳила ба марҳила ба анҷом расонидани созандагиҳо дар доираи ҳадафҳои ҳукумати мамлакат бо мақсади баҳравар намудани ҳамагон аз шароити беҳтари хизматрасониҳо дар беморхонаи марказии шаҳри ҳисор сурат мегирад. дар доираи равнақи созандагиҳо дар муддати кӯтоҳ дар беморхонаи марказии шаҳри ҳисор системаи нави обу ташно мавриди истифода қарор мегирад. дар ноҳияи Хуросон аз шумораи иншоот бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай як қисматаш мавриди истифода қарор дода шудааст. Мушкилоте ки сокинони ҷамоати деҳоти Фахрободи ноҳияро ба ташвиш оварда буд, ин ҳолати ногувору таъмирталаби пул ва роҳи мошингард буд ки таъмиру навсозии онро сокинон дер боз интизор буданд. гузориши Худойдоди Раҷаб ва Искандари Саид. тибқи нақша аз шумораи 174 адад иншооти бунёдшаванда то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Хуросон 17 ададаш ба ҷамоати деҳоти Фахробод рост омада, имрӯзҳо корҳои сохтмонӣ дар онҳо бо маром идома дорад. бахсус таъмиру азнавсозӣ, чарғонкунӣ ва сафолакпӯшу навсозии ҷӯйборҳои обгузари канори роҳ ва кабудизоркунии 2.4 километр роҳи мошингарди сатҳи маҳаллии деҳаҳои Сомуниён ва Ваҳдат, ҳамзамон бунёди пули мошингузар дар ҳамин масир ки ҳамчун мушкилоти асосӣ барои таъмини ҳаракати воситаҳои нақлиёт ба ҳисоб мерафт, имрӯз бо саҳмгузории сокинону соҳибкорони ҳиматбаланди маҳаллӣ пурра аз навсозӣ ва баҳрабардорӣ қарор дода шуд. сохтани роҳҳои мошингард ва сохтани боғу гулзорҳое ки дар ин ҷамоат сурат мегиранд, ин ҳамаи пешравиҳо бевосита аз ҷониби дастгириҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошанд. қобили зикр аст ки дар пайравӣ аз раванди бунёдкориҳои дигар манотиқи кишвар дар ин маҳал низ шароити рафтуомад дар ҳама ҳолат ба назар гирифта шуда, баҳри таъмини рӯшноӣ дар шабонгаҳ чароғакҳои замонавӣ насб карда шудааст. ин ҳолат агар аз як тараф барои рафтуомади бемамоният ва таъмини бехатарӣ мусоидат намояд, аз ҷиҳати дигар ин гӯшаи доманакӯҳи зебои диёру дар шабонгаҳ низ ҷилову таровати диққатҷалбкунанда мебахшад. дар ин замина 174 иншоотҳои хурду бузург ба нақша гирифта шудааст ва имрӯз 47 адад иншоотҳои хурду калон ба истифода дода шуданд ки аз ҷумла роҳе ки имрӯз мо дар ин ҷо мебинем ва ба истифода дода шуда истодааст аз қабили амин нақша чорабиниҳо мебошад. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва соҳибкорони ватанӣ ман имрӯз 24 километри аз дарвоза то қишлоқи Хоху асфалтпӯшти замонавӣ карда шуд. бояд гуфт ки имрӯзҳо бо бунёду қомат афрохтани бинову иншооти гуногун таъинот, кабудизоркунӣ ва махсусан дар маркази ноҳия гузоштани пояи нишон ва парчами миллӣ ки симои ноҳияи Хуросонро дигаргун намудааст, аз раванди бомароми корҳои ободониву созандагӣ дарак медиҳад. зеро ноҳияи Хуросон ки дарвозаи вилояти Хатлон аз самти пойтахти кишвар ба ҳисоб мераваду тариқи шоҳроҳи байналмилалии Душанбе Бохтар панҷи поён меҳмонону сайёҳони дохиливу хориҷӣ зиёд гузар мекунанд, бояд нисбат ба дигар шаҳру навоҳии вилоят фарқкунанда бошад. Худойдоди Раҷаб, Искандари Саид, ноҳияи Хуросон, ахбор. сокини ноҳияи шаҳри нав Мавлуда Назарова аз маблағи барои сафари ҳаҷ пасандоз намудаш дар ноҳия як кӯдакистон бунёд намуд. мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани иншооти мазкур дар самти ба тарбия фаро гирифтани кӯдакон нақши назар аст мегузорад. гузориши хабарнигорони мо. сокини ноҳияи шаҳри нав Мавлуда Назарова маблағи пасандознамудаи худ ва аҳли оилаашро ки барои сафари ҳаҷ пешбинӣ шуда буд, дар бунёди як кӯдакистон масраф кард. ин кӯдакистон мушкили занони ноҳияро ки аксаран дар ташкилоту муассисаҳои давлатӣ фаъолият мекунанд осон кардааст. бинои кӯдакистон дар маркази ноҳия дар мавзеи хеле мувофиқу хуш обу ҳаво бунёд гардидааст. сокинони шаҳраки шаҳри нав аз иқдоми сокини ватандӯст Мавлуда Назарова рӯҳбаланд шуда иқдоми мазкурро пайравӣ ба амалҳои созандаи роҳбарияти олии давлату ҳукумати мамлакат арзёбӣ мекунанд. баъди ба нафақа баромадан хостам адои сафари ҳаҷро ба ҷо орам, лекин дар назди худ вазифа гузоштам ки боғчаи хусусиро таъсис дода кӯдаконро тарбия намоям. ман кӯдаконро хеле дӯст медорам ва ҳангоме ки ман бо онҳо ҳастам худамро хушҳол ҳис мекунам. бо дастгирии аҳли оила ва
اهل اویله خود و فرزندانم در مرکز ناحیه شهر نو برای 100 عدد نفر کودکان باغچه خصوصی را تأسیس دادند. مولوده نظر و همچون مربی سالهای زیاد به تعلیم و تربیت کودکان در باغچه‌ها فعالیت کرده است و حالا مدیر کودکستان خصوصی عالم افسانه ناحیه شهر نو را به عهده دارد. مؤسسه تعلیمی تا مکتبی دارای میدانچه‌های وسیع بازی، حوض مصنوعی شناوری، اتراکسیون، چرخ و فلک‌های خرد برای کودکان و دیگر واسطه‌های دلخوشی است. کودکستان مذکور برای 100 نفر پیش بینی شده، دارای اتاق‌های درسی بر هوا، آشپزخانه، صنفخانه‌های تعلیمی و حجره همشیره شفقت بوده. کودکان در اینجا 3 مرتبه با خوراک گرم تامین گردیده. متخصصان صاحب تجربه به کار جلب کرده شدند. توجه بیشتر به آموزش زبان‌های خارجی از جمله روسی و انگلیسی برای کودکان زیاد است. حالا کودکان با ذهن تازه خود الکی با زبان‌های روسی و انگلیسی با معلمه خود صحبت می‌کنند. به همین ترتیب اقدام وطن‌دوستانه این بانوی تاجیک باعث تحسین بوده. در روند وسعت کارهای آبادانی و سازندگی مملکت یک قدم استوار به شمار می‌رود. нашриёти адиб пайвастан намоишфурӯши адабиёти тозанашри классик ва муосири тоҷику ҷаҳонро дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат баргузор менамояд. ин навбат чорабинии тарғиби китобу маърифат таҳти унвони китоб сарчашмаи дониш дар вилояти суғд доир гардид. гузориши равзали раҳмон ва дилшод юсуфӣ. китоб фурӯғи субҳи доноӣ, сарчашмаи маърифат, маънавиёт, хиратмандӣ, тавоноии ҳар шахс ва ҷомеа аст. аз ин рӯ имрӯз дар ҷомеа рӯ ба китоб овардан, китобдорӣ, китобхонӣ масъалаи муҳими иҷтимоию фарҳангист. дар ин ҷода давлати ҳукумати мамлакат чорабиниҳои муҳиму тадбирҳои судмандро амалӣ менамояд. бо амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузории озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ аз чорабиниҳои муҳими ҷалби ҳамагон ба китобу китобхона аст. ҳукумати ҷумҳурӣ баҳри ба соҳаи муҳиму пешрафта табдил додани табу нашр чораҳо меандешад. дар самти табу нашр, таъмину тарғиби китоб бояд роҳу усулҳои самарабахшу муассир амалӣ карда шаванд. иқдоми нашриёти адиб, ташкилу баргузории намоишфурӯши китоб дар вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо, умуман ҳамаи минтақаҳои ҷумҳурӣ шоиста аст. намоишфурӯши навбатии китобҳои тозанашри нашриёти адиб дар вилояти суғд дар шаҳри хуҷанд таҳти унвони китоб сарчашмаи дониш баргузор гардид. нашриёти адиб барои баланд бардоштани завқи худшиносию худогоҳии насли ҷавон ва тамоми қишрҳои ҷомеа созгор аст. ба хуҷанди бостонӣ омад ва имрӯз дар ҳалқаи аҳли сухан, аҳли зиё, донишмандон, муҳаққиқон, олимон, аҳли илму адаб, мактабиён ва тамоми дӯстдорони китоб як намоиши бошукӯҳ ороста шудааст. интихоби макони баргузории ин чорабинии маърифатию тарғиби китоб, саҳни китобхонаи оммавии вилоятӣ ба номи Тошхоҷа Асирии шаҳри Хуҷанд ва иштироки сершумори аҳли илму адабу зиё, масъулини соҳаи китобдорӣ ва дӯстдорони китоб шаҳодати арҷгузорӣ ба адабиёти ғании классикию муосир бо китобу маърифату маънавиёт таваам будани ҳаёти ҷомеа мебошад. ман ба нақша гирифтан як чанд китобҳоро ба китобхонаи муассисаи таълимӣ ва ба китобхонаи шахсии худ низ харидорӣ кунам, чунки китобҳо бо сифати хеле баланд, тоза ва бо мазмуни баланд омода карда шудааст. дар маросими ҳусни ифтитоҳи ин чорабинии тарғиби китоб масъулини вилояти суғд, шаҳри хуҷанд, аҳли адабу зиё суханронӣ намуда зикр доштанд, ки дар вилояти суғд баҳри ғанӣ намудани фонди китобхонаҳо, тарғиби китоб ва оммавӣ гардондани китобхони тадбирҳо амалӣ мешаванд. дар намоишфурӯши китоб нашриёти адиб зиёда аз 230 номгӯи беш аз 16 000 нусха китобҳои тозанашрро аз адабиёти классикию муосири тоҷик ва забонҳои тоҷикӣ, русӣ, ӯзбекӣ пешниҳоди муштариён, пешниҳоди хонанда гардонид. имрӯз хеле хурсанд ҳастем, ки дар маркази шаҳри хуҷанд фурӯши китобҳои бадеӣ ташкил карда шудааст. вақто ки мо аз ин китобҳои бадеиро назар кардем, дида истодем, ки нарху навои китоб ин хеле хуб аст ва шахс метавонад онро харида мутоила кунад. китобҳои тозанашри нашриёти адиб дар намоишфурӯши шаҳри хуҷанд бо нархи аслӣ бе хароҷоти роҳгиро пешниҳоди харидорон гардид, зеро интиқоли ин миқдор китоб аз пойтахти мамлакат ба вилояти суғд бо мусоидати сарпарастон сурат гирифт. харидорӣ шудани якчанд нусха ё дастаи китобҳо бозгӯи дӯст доштану рӯғ овардан ба китоб аст. дар чорабинӣ намояндагони ташкилоту муассиса барои китобхонаҳои соҳавию муассисаҳо китобҳои тозанашри нашриёти адибро харидорӣ намуданд. мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри хуҷанд барои китобхонаҳои шаҳр аз ҳисоби буҷети маҳаллӣ маҷмӯи китобҳои тозанашр дастрас намуд.
як қатор муассисаҳои маориф ва олии касбӣ чун шӯъбаҳои маориф, мактабҳо ва донишгоҳи давлатӣ Хуҷанду донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон ба маблағи калон нусхаҳои зиёди адабиёти тозанашрро харидорӣ карданд. ин ба ғанӣ гардидани фонди китобхонаҳо мусоидат менамояд. вале алҳол яке аз проблемаҳои ин камтаваҷҷӯҳӣ ба китобу китобхонӣ аст ва ҷомеа бояд ба китобхонӣ рӯ биоварад. ҳоло аксари муассисаҳои нашриявӣ роҳу усулҳои ба дасти хонанда расондан ба хонанда дастрасу наздик кардани китобро дарёфт накардаанд ва дар ин масъала муваффақ нашудаанд. аз ин рӯ омӯзиш ва ҷорӣ намудани иқдоми нашриёти адиб зарур аст. идомаи ахбор. сохтмони канали мардумии камчароғи ноҳияи Рашт ки бо назардошти 8 километр идома дорад, асосан барои таъмини зиёда аз 600 гектар заминҳои кишту майдони боғоти ҷамоати деҳоти Қалъаи Сурх бо об пешбинӣ шудааст. иншооти мазкур аз сатҳи баҳр дар баландии 2800 метр ҷойгир мебошад. гузориши Дигули Маҳмуд. сохтмони канали мардумии камчароғи ҷамоати деҳоти Қалъаи Сурхи ноҳияи Рашт дар замони иттиҳоди шӯравӣ оғоз гардида буд, аммо мутахассисони соҳа шароити баландкӯро баҳона карда корҳои сохтмониро дар иншооти ҳаётан муҳим қатъ карданд, зеро канал аз сатҳи баҳр дар баландии 2800 метр ҷойгир мебошад. ин мушкилот солҳо боз ҷиҳати рушди соҳаи кишоварзӣ аз ҷумла афзоиши майдони боғу картошка ва истеҳсоли маҳсулот ки асоси зиндагии мардуми ҷамоати деҳоти Қалъаи Сурх ба шумор меравад, монеа эҷод мекард. инак соҳибкорони саховатманду хайрхоҳи ватанӣ ташаббус гирифтанд то дастаҷамона мушкилоти мавҷударо ҳал намуда сохтмони каналро бо истифода аз техникаҳои пуриқтидор дар муҳлати пешбинишуда ба итмом расонанд. ҳамин сол бояд то охири сола нақша дорем ки амира оба ба мардум бирасонем. аз рӯи лоиҳа барои бунёди канали камчароғ беш аз 1 миллион 300 ҳазор сомонӣ маблағ пешбинӣ шуда. то ҳамин давраи соли ҷорӣ қариб 70% корҳои сохтмонӣ шурӯъ аз Сарбанд дар масофаи қариб 5 километр пурра анҷом ёфта. айни ҳол бо ҷалби техникаҳои мавҷуда коргарон қисмати охири хати обгузарро ба сомон расонида истоданд. ба гуфти сокинони деҳот маҳз ваҳдату ҳамдигарфаҳмӣ ва ҳидоятҳои пешвои муаззами кишварамон боиси он шуд ки мардум дастаҷамона ин амали некро ба хотири ободонӣ анҷом дода истоданд. он рӯз ҳам дур нест ки садҳо гектар заминҳои ташналаби ҳудуди ҷамоати деҳоти Қалъаи Сурх аз ин оби мусаффои канали камчароғ шодоб гардида мардум аз заминҳои дар ихтиёрашон буда садҳо тонна картошка, мева, сабзавоти хушсифат истеҳсол намоянд. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи Рашт. дар хоҷагиҳои деҳқониву инфиродии шаҳру деҳоти Панҷакент ҷамъоварии зироати кишоварзӣ аз ҷумла картошка, хушок барои захираи хӯроки чорво ва ғала идома дорад. хоҷагидорон ки дар масоҳати 5000 гектар картошка киш намуданд, мувофиқи нақшаи пешбинишуда бояд 7000 тонна картошка ҷамъоварӣ намоянд. гузориши Фарҳоди Раҳмат. соли равон аз ҷониби саҳмдорони хоҷагиҳои деҳқонӣ аз 11244 гектар замини корам дар зиёда аз 5000 гектар кишти картошка гузаронида шудааст. тухмии навъҳои серҳосилу ба иқлим мутобиқ ки аз ҷониби кишоварзони ҷамоатҳои деҳоти Саразм, Ёрӣ, Суҷина ва Халифа Ҳасан кишт гардиданд, имрӯзҳо ҷамъоварӣ карда мешаванд ва деҳқонон ҳосили дилхоҳ ба даст меоваранд. кишоварзони 814 хоҷагии деҳқонию инфиродии ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан аз 2000 гектар замини дар ихтиёр дошта дар 650 гектар кишти картошкаро ба роҳ мондаанд. тибқи дурнамо соли 2019 хоҷагидорони шаҳри Панҷакент бояд 100 000 тонна картошка истеҳсол намоянд ки аз рӯи нишондоди ҳосилнокӣ ба ҳадаф расидан имконпазир аст. аз 27 май ин ҷониб ҷамъовари ҳосили картошка сар шудагӣ дар хоҷагиҳои ҷамоат деҳоти Халифа Ҳасан 235 то 280 сентнера ҷамъовари картошка гирифтосем. дар заминаи анҷоми саривақтии корҳои агротехникию ғизодиҳӣ ҳосилнокии картошка дар минтақа аз ҳар гектар 235 то 280 сентнерро ташкил додааст. деҳқонон ният доранд ки ҳосили хубе ки ба даст оваранд ҳам ба фоидаи худ ва ҳам ба захираи тухми солҳои оянда захира намоянд. дар ҷамоати Ёрӣ низ нақшаи кишти картошка пурра иҷро шудааст ва нашъунамои он хуб ба назар мерасад.
در جماعت لویق شیرالی کشاورزان نسبت به سال گذشته میدان کارتوشکازور را 220 گکتار زیاد نمودند. باقی مانده زراعت‌های پولیزی، تربوز، کرم، لوبیا، سبزی، کیش گذرانده شده. جمع‌آوری حاصل زراعت غله‌دانگی‌ها با استفاده از 24 تکنیک حسابی خاص کمباین به راه مانده شده است. طبق معلومات حاصل گندم از هر گکتار به حساب میانه 25 سنتیمتر را تشکیل می‌دهد و در بعضی خوجگی‌ها این نشان داد تا به 35 سنتیمتر رسیده است. در تمام وادی زرافشان حاصل غله پخته رسیده است، چی جو و چی گندم ترماهی، و فکر می‌کنم که هر چیز زودتر به درو آغاز کردن یکی از عامل‌های بلندحاصلی هم هست. زیرا حاصل تلف نمی‌یابد، زود به دست می‌آوریم و عامل از همه اساسی فکر می‌کنم که زمین بعد از دروی غله برای کشت تکراری آماده می‌گردد. تا به امروز در میدان 460 گکتار زمین خالی گردیده کشاورزان کشت تکراری گذرانده‌اند. چاره‌داری نیز برای ساکنان دهات شهر پنجکن شغل اساسی به شمار می‌رود و در زمینه مساعد آمدن آب و هوا خوجگیداران کوشش دارند هرچی بیشتر خوراک چاروا را ذخیره نمایند. در مجموع دستاوردهای ساکنان دهات پنجکن در ساحه کشاورزی این سال نظررس میباشد و هر کدام آن با به دست آوردن حاصل دلخواه در فراوانی محصولات در بازار استعمالی و در همین زمینه تامین امنیت اوضاع‌خواری سهمی نظررس دارند. ادامه اخبار. روز تا روز هوای فصل تابستان گرم شده حرارت در منطقه‌های جنوبی مملکت تا به 45-48 درجه می‌رسد. متخصصان بخش سانیتاری و اپیدمیولوژی برای پیشگیری از هر گونه بیماری‌های سیریاتی و زهرآلودشوی با تاجران و صاحبکاران و نفرانی به سودای کوچکی مشغول بوده کارهای فهماندهی می‌گذرانند. گزارش عبدالرازق عزیز. طبق معلومات مرکزی آب و هواسنجی فصل تابستان خصوصا ماه ایول نسبتاً گرم پیشگویی کرده می شود. حرارت هوا در ولایت ختلون که از قسمت جنوبی مملکت محسوب می یابد نسبتاً به پایتخت جمهوری تا 5-6 درجه گرمتر بوده تفاوت دارد. در بعضی روزها گرمی هوا تا 46-47 درجه می رسد. بلند شدن درجه گرمی هوا به گفته طبیبان به سلامتی انسان زیان دارد. مخصوصاً در این هنگام استفاده از آبهای نوشاکی، یخماس‌های سریراهی و دیگر انواع غذایی در زیر آفتاب گذاشته شده استعمال کردن به خروج هر گونه بیماری ها موجب می شود. در نتیجه گرمی هوا در گرد و اطراف در آب‌های ایستاده در غذاهای تیز تیاری که دیروز تیار کرده مانده شده باکتریاها افزایش یافته زیاد شده و در نتیجه استعمال کردن این غذاها گرفتار بیماری‌های سیریاتی آدمیزاد می شود. مخصوصا فروش محصولاتی در زیر آفتاب گذاشته شده می تواند که انسان را تا به هلاکت آورده رساند. از شهروندان خواهش کرده می شود که از هر گونه محصولات در شرایط کوچگی استعمال نکنند. حرارت هوا گرم می شود، طلبات ارگانیسم به میوه سبزیجات زیاد که هست. هنگام خریداری، هنگام استعمال باید شسته استعمال نمایند. در تشکیلات و مؤسسه‌های مکتبی و تا مکتبی و دیگر جایهای بازی کودکانه اهمیت اولین درجه باید داد، چون کودکان چون همیشه آب را از جوی و کانال‌ها آب‌هایی که برای نوشابگی مطابق نیست استعمال میکنند میتواند باعث پیدایش بیماری‌های سیریاتی عمومی گردد. از این کارها باید ما با خبر باشیم و سعی راهی حادثه‌ها رو پیشگیری نماییم. با گفته طبیبان پیدایش باکتریاها از رعایت نکردن حالت سانیتاری گیگینی یعنی ناشسته استعمال نمودن میوه و سبزیجات و پولیزی‌ها منشأ میگیرد. در شهرهای بختر کوشانیان پولیزی ها در چند حالت به فروش گذاشته شده است. طوری ما مشاهده کردیم قسمی از سوداگران در سویه درختان و یا زیر سویابان ها پولیزی ها را نگاه می‌دارند و برخی از آنها تربوز و خربوزه را در آفتاب سوزان پیشکشی خریدار می‌کنند. از همین خاطر تقاضا کرده می شود که هم فروشنده و هم خریدار در حفظ سلامتی خود و دیگران بی‌طرف نباشند و با مقصد درآمد ناچیز به جان شهروندان خطر ایجاد نکنند. عبدالرزاق عزیز و ولایت ختلون اخبار. به نقشه گرفته شده است که دوم سال 2019 در شهرک و جماعت دهات ناحیه باباجان غفور 25 تالار میدانچه‌های ورزشی از حساب بودجت دولتی و سهمی صاحبکاران بنیاد کرده شود. در محله‌ها و نزد مؤسسه‌های تعلیمی 7 جماعت دهات ناحیه امروز 8 میدانچه معاصر ورزشی ساخته به استفاده داده شدند. گزارش محمود احمدزاده و دلشاد یوسفی.
дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва иҷрои дастуру супоришҳои роҳбарияти олии мамлакат дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров барои бунёди толору майдончаҳои нави варзишӣ, таъмиру тармими иншооти мавҷуда иқдомҳои саривақтӣ андешида шуданд. Майдончаи муосири варзишӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 34 деҳаи Хисеварз ба маблағи 307 000 сомонӣ аз ҳисоби бюджети давлатӣ барои машғул шудан ба бозии футбол барои хонандагони мактаб сохта ба истифода дода шуд. Мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров барои босифату дар асоси лоиҳаҳои ҷолибу замонавӣ сохтани чунин иншооти варзишӣ дар назди дигар муассисаҳои таълимии рақами 20 ҷамоати деҳоти Ғозиён, муассисаи таълимии рақами 29 ҷамоати Унҷи, муассисаи таълимии рақами 10 ҷамоати Ёва ва муассисаҳои таълимии ҷамоатҳои Чашмасор, Овчиқалача, Исфисор ва ҷамоати ба номи Ҳайдар Усмонов 2 миллион сомонӣ аз ҳисоби бюджети давлатӣ ҷудо намуда лоиҳакашону ширкатҳои сохтмониро барои омода намудани лоиҳаҳо ва бунёди майдончаҳои муосири варзишӣ ҷалб намуд. امروز در 7 جماعت دهات ناحیه انشاءات نوی ورزشی با صفت بلند در نزد مؤسسه‌های تعلیمی دهات خسیورز، قاضیان، چشمسار، اوجقلچه، جماعت یاوه به نام حیدر عثمانوف ساخته به استفاده داده شدند که در رسم افتتاح تالار و میدانچه‌های ورزشی آموزگاران، خوانندگان، دوستداران ورزش و تربیت جسمانی، ساکنان محلی شرکت کرده مهیا شدن شرایط‌های مشق و تمرین را اجرای سریوقتی دستور پیشوای ملت محترم امام علی رحمان عمومی نمودن ورزش و تربیت جسمانی ترغیب طرز حیات سالم و جلب نورسان و جوانان به مشغولیت‌های منفعت‌آور ارزیابی نمودند. در بنیاد تالار و میدانچه‌های ورزشی آبادی را بنیاد انشاءات ضروری سهم و اقدام ساکنان و صاحبکاران نیز نظررس است. در جماعتی به نام حیدر عثمانوف منفرش راه یکی از کوچه‌های محله با دستگیری دولتی و سهم صاحبکاران و اهالی آغاز گردید که این اقدام باعث آبادی راه کوچه می‌گردد. همزمان امروز در دهه رومان جماعت به نام حیدر عثمانوف از طرف صاحبکار محله وارث خوجه سلیمانوف برای ساکنان و جوانان دهه میدان ورزشی سپر ساخته به استفاده داده شد که برای مشغول شدن به بازی فوتبال خرد نگرانیده شده است. در نیم اول سال روان در ناحیه باباجان غفورov از حساب بودجه دولتی و تشبث‌های صاحبکاران 11 میدانچه‌های معاصر ورزشی و یک کورت تنیس ساخته به استفاده داده شدند و در نظر است که تا آخر سال شماره ورزشگاه‌های نو به 25 عدد رسانیده شود. محمود احمدزاده، دلشاد یوسفی، ناحیه باباجان غفورov برای برنامه اخبار. تماشابینان محترم، نشر مفصلی برنامه اطلاعاتی اخبار به انجام رسید. خیر، سلامت باشید.